салому алайкум бародарои азиз ва тамошобинони гиромӣ. Ман дар ин дарс мехоҳам барои шумо тарзи сохтани pdf документа нишон диҳам, яъне ки pdf-ҳо чӣ гуна ташкил карда мешаванд ва барои чӣ сохта мешаванд. Асосан ҳуҷҷати pdf барои он сохта мешавад ки мисол ман як китоб ё ягон ҳуҷҷат эҷод мекунам ва намехоҳам ки дигарон ҳамуна изменени дароранд. Барои хотири тағйирот надаровардан ҳамин ҳуҷҷата агар ҳамчи Word гуфта пешниҳод кунем, изменениш медароранд, не ки PDF гуфта пешниҳод кунем, агар хонда метавонанд, изменени дароварда наметавонанд. Ман мисол мегирам аз якта ҳуҷҷати худама. Ман ҳичи ҳуҷҷати ман мехоҳам ҳичира pdf гуфта сахранӣ кунам, яъне ин ки ҳол дар инҷа изменени даровардан мешавад. Дилхоҳ изменени даровардан мешавад, ҳамин pdf кунем, изменениш даровардан намешавад. Хеле мешавад бо ёрии дигар программо, не ки чӣ хеле ки ҳозир дар Word бозам хел намешавад. Барои хотири ин мегирем файл, сахранид как. Мисол ман мегирам ки рабочий стол. Дар майдони тип файл интихоб мекунем pdf. pdf сахраният рабочий стол сахранид. ҳоли сахранид мешавад, худаш автоматически мекушодаш. Мана чӣ хеле ки дистодед, ҳуҷҷати ман как pdf сахранид шуд, изменениш тағйироташ даровардан намешавад. Мана копировать вставит карда мешавад, но тағйироташ даровардан намешавад. Мана аллакай файли pdf дар рабочий стол сохта шудагиаст. Кликш мекунед pdf. Хуб бародаро, ин буд дарси имрӯзаи ман дар бораи чӣ тавр pdf сохтан. Хайр, то дарсҳои оянда.